успет кунен ки тамом нашава. Нигоҳ кунен борои гуанҷу худиёи фасон ҳам қамадаи лабко бисёранд ки 20 сомон кардаган ҳамагӣ бовар мекунен. Материалошонам аҷоибот хушрӯи 20 сомон. Шушта кудак да мепӯшонен ҳеч намешава. Мана 20 сомон кадом меша ки мегирен 20 сомонӣ. Размеро чӣ хеланиё? Ира бинен чӣ хушрӯане. Ай 5 сола то 12 солара размер ҳаста. Диден то падрасткови размер ҳаста борои Хитой 20 сомон. Худича ҳамагӣ 20 сомон. Марамат биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза байни 11 ва 12 мешава 9 қатор. Мана размерои калоншам аст бинен чӣ хушрӯ. Ҳамагӣ 20 сомон. Дар 20 сомон ягон ҷо дар ин нарх намеёбен. И футболкаи хушрӯра и ва и фасона нигоҳ кунен. Ба хотири моҳи шарифи Рамазон барои ид и акция барои шумо пешниҳод шидагия. Духтаро успет кунен ки камиш мондагия. Марамат дина фарзандотона бигирен. То ида и акция духтаро ина то ида шумо шанс дорен ки омада ҳамагӣ бо 20 сомон ана мехе худичои хушрӯра харидорӣ кунен. Доставка дорен? Доставка не бисёртар боша доставка. Агар бисёртар гирен доставка доранд. Ма рақамашонам мемонам. Марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Ира бинен охи вилветои фасон ҳам хушрӯи бачагӣ ҳам астай духтаронаш ҳам астая. Ози нишонтон метим 25 сомон кардаган. И акция то идай духтаро нигоҳ кунен чӣ хушрӯ. Ина марамат нигоҳ кунен духтароношам фасонай. Ина бинен чӣ хушрӯ чаане 25 сомон. Ҷинсотон чанд сомон? Ҷинсо 30 сомон. Ана ино бошад бинен чӣ фасон 25 сомон ҳамагӣ. Размерошон чӣ бошад инора? Ям аз 5 сола то 12 солара. Ай 5 сола то 12 солар размер мешава. Бори Хитоя бори Хитой тоза ягон бори Хитой диден беҳад хушрӯ будаи качестваш. Марамат биёен. Марамат духтарако биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза байни 11 ва 12 мешава 9 қатор. Рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Ва духтарако ина бурора бинен чӣ хушрӯ чаяне 45 сомон. Ина як комплекти фасон 45 сомон бори Хитояй. Размеро ай 5 сола то 12 солара ҳаста. Ира бинен чӣ фасон. Шумо ира ҷидогона мешава ки гирен. Нигоҳ кунен. Худиё 20 сомонай бурукои вилвет 25 сомон. Беҳад нархи дастрас ай духтаро ҳатман барои фарзандотон омада харидорӣ кунен. И акция то охири моҳай то идай. Марамат бовар кунен нарх ягон ҷода нестай. Бори Хитой сифати беҳтарин. Мана худиёш чанд намуд аст метонен ки худишам ҷудогона харид кунену анахе бурукошам расветкоша интихоб карда анахе комплектои хушрӯ кунен. Ҳамагӣ 45 сомонда як комплекти фасон меша. Диден бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11 ва 12 дарвоза 9 қатор.